Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯз аст. Анамин намуд платьҳои новинкаи аҷоибот хушромадагай, королевский бамбукай духтарако. Размера чанд то чанд? Ай 46 то 52 духтаро размер дорем. Нархи ё 230 сомон, нархи ё бори навай духтаро 240 сомонӣ размерорам ҳастай духтаро. Касе харидоре марҳамат, WhatsApp дар рӯи экран ҳаст, нависен. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Байни ё ҳаста духтаро. Иёро нархша гуфтам 230 сомон, 240 сомон, ин ёам 230 сомонӣ духтаро. Ина расцветкош сери, сабз, бардови, сабзи хакови, хулос расцветко беҳад бисёр. Харидоро марҳамат. Дӯстони хуби ман, салому дуруд мегӯям ба ҳар яки шумо. Рӯзу рӯзгори хуб насибатон бод. Медонам, ки аз ширкати бонуфузи Фаберлик ҳар яки шумо огаҳӣ доред ва аз молу маҳсулоташ харидорӣ кардаву истифода бурдаед. Ва боз медонед, ки чанд соли ахир яке аз ширкатҳои муваффақ бонуфуз миёни дигар ширкатҳо ин ширкати Фаберлик аст, ки тавонистааст тамоми бонувон, занҳои хонанишинро ба кор таъмин намуда, соҳиби маош ва албатта ки ба муваффақиятҳо бирасонад. Ман кор дар ширкати Фаберликро ба шумо тавсия медиҳам. Хиромон бону мегӯяд, ки ман омодаам, ки тамоми занҳои хонашинро ба кор даъват карда, тарзи дурусти кор карданро биомӯзонам. Роҳбари Хиромонбону апаи Саидабону Раҷабова хеле зани фаъол ҳастанд ва метавонанд, ки шуморо ҳамеша дастгирӣ кунанд. Рақам мемонам, муроҷиат кунед.